салому алайкум дӯстони азиз. диданиҳои навбатии мо аз қитъаи заминест ки дар паси хона ё ба ислоҳи имрӯза дар паси доми мо қарор дорад. иқдомҳои навбатӣ ё иқдоми наҷибе ки банда ё камина тасмим гирифтам имсол 37 дарахтро шинонам, яъне худованд моро муяссар гардонд ки 37 дара ниҳолакҳое ки мебинӣ ҳаминҳоро шинонидам. ниҳолҳо гуногунанд. дарахти чормағз аст, тут ҳаст, тути сиёҳ, сафедак ва бисёртар олуча, шафтолу, зардолу ва чанд чизое ки дар навори хурдакаки мо мебинед. хуб, ниҳол шинодан кори дигар аст, вале нигоҳубин дар фасли тобистон об додани ана ҳамин ниҳолҳо кори дигар. Яъне аз ҳама муҳим, аз ҳама мушкил ана ҳамин аст ки мо дар фасли тобистон об намедиҳем. хуб, агар ҳар як нафари мо дар фасли тобистон иқдом кунем ки тақдири як ниҳолакро бардӯш дошта бошем, як ниҳолакро, як дарахтро агар мо ҳама рӯза ё ки ҳар ҳафта як маротиба об диҳем дар фасли тобистон, бовар дорам ки шаҳри Душанбе ки ҳудуди 1 миллион аҳолӣ дорад, гулшукофу зебо ва умуман шаҳри диданию сайёҳӣ хоҳад шуд. камина бошам тасмим дорам ки 37 дарахти ниҳолаки худ шинондам ва 4-5 дарахте ки дар навор мебинед тасмим дорам ки худ об диҳам ва тақдири онҳоро бардошти худ дошта бошам. хуб, ташаккури зиёд мегӯям.